салом дӯстон қуръакашии даври якчорниҳоии лигаи чемпионҳо ҷуфтҳои мусобиқаро муайян кард ҳама мухлисон дар эҳсосот қарор доранд моро бозиҳои ассос аз қабили арсенал бавария атлетико ба русия барса псж интизор аст ана аз ҳама бештар бошад ҷуфти манчестер сити ва реал мадрид таваҷҷӯҳи зиёд ба худ мегирад шояд дар ҳолати имрӯза ин ду даста дастаҳои қавитарини олам бошанд ва сазовори финал мебошанд ба ҳамин хотир имрӯз ба реаксияи бозингарони мадриди оиди натиҷаи қуръакашӣ менигарем мефаҳмем ки карло анчелоти рақиби навбатиро чӣ хел баҳо медиҳад биёед зери навор ба таври максимали лайк гузорем то ин ки аз ин ҳам мавзӯъҳои ҷолибро ба шумо пешкаш кунем ҳамзамон обунашуданро фаромӯш насозед мо бошад шурӯъ мекунем шоми имрӯз рақобати ҳассос дар лалигаи испания баргузор мешавад атлетико бо барселона ки ҳарду бо ғалабаҳо ба даври якчорниҳои лигаи чемпионҳо роҳ ёфтанд акнун дар чемпионати дохилӣ ба ҳам меоянд ба ақидаи шумо кадоме аз дастаҳо комёб мешавад тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати як x бос ҳам ҷолибу диданӣ гардонед дар як x регисраия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавуканори дунё вале муҳимтар аз ҳама бо нстҳаи са0 доллар дар аввалин пардохт бо промакоди tачфут силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият нисбати фаворити ҷуфти мо ҳар кас фикри худро дорад шахсан барои ман ҳар ду даста баробар ҳастанд ва фаворит касеро намебинам бозии реванши намешавад чун ин шонси баромадан ба полифинал асту бас фарқ надорад ки дар бозии ҷавобӣ чи натиҷа мешавад сити рақиби сахт аст ва дар чорякфинал дастаи заиф нест агар қаҳрамон шудан хоҳед пас бояд дастаҳои қавиро шикаст диҳем шояд сити қавӣ бошад вале мо инро бояд дар майдон муайян кунем агар мо хоҳем ки қаҳрамон шавем пас вазифа дорем ки ситиро шикаст диҳем вақтҳои охир мо бештару бештар бо сити дар плейофи лигаи чемпионҳо ба ҳам меоем ба фикрам ин дастаи қавитарини мавсими ҷории мусобиқа мебошад вале мо реалем инро бояд фаромӯш накунем бозӣ бо дастаи англисӣ барои мо чизи ҷадид нест акнун навбати мо аст ки ғолибоему ба полфинал бароем шояд ин мавсими охирини ман дар сатҳи баланд бошад барои ҳамин бояд тамоми кӯшишро барои комёбшудан кунам مو به صبرونه این بوزی رو انتظارم در لیگ لیگای چمپیون‌ها موفقانه بوزی دورم و از این چیز لذت می‌بریم داستورد‌های ما خود گفته‌های ما رو تصدیق می‌کنند باید یک نقطه رو قید کنیم که نه همیشه دستا کمیاب می‌شواد مو در این بوزیو تجربه کلون دریم می‌بینم که دسته و مربی‌ها آرام هستند و با قوا خود بوری کوفی دورم. با عقیده من بوزی دیدنی برای مخلصون خواهد شد در فینال بسیتی بو بودن خوب‌تر بود چون درک می‌کردیم که نتیجه بوزی با قهرمانی برابر است ولی مو با اون هم نزدیکم و باید تمام қувваро барои баромадан ба полуфинал сарф кунем босити ҳамеша бозӣ мушкил мегузарад мо бояд аз иштибоҳҳои гузашта дарс гирем ва онҳоро такрор накунем даста дар формаи олӣ қарор дорад ва ҳама муттаҳид ҳастем ин омили комёби шуда метавонад шонси ғалабаи мо бештар аст ба мухлисони реал ваъда медиҳам ки бо тамоми қувва барои пирӯзӣ кӯшиш мекунаму ба онҳо ҷашнеро ҳадя мекунам удадориҳоро болои худ дарк мекунам ва бояд ки боварии мухлисонро аз даст надиҳам мадрид бояд ба тахт баргардад ва қаҳрамони аврупо шавад ёдовар мешавем ки бозии аввал рӯзи 9 апрел доир мегардад ростӣ фаворитро интихоб кардан мушкил аст шумо чӣ фикр доред кадом даста ба полфинал роҳ меуфта бошад манчестер сити ё реал мадрид фикрат онро ҳатман дар комментария қайд кунед обунашуданро фаромӯш насозед ва дар ҷараёни навгониҳо бимонед